خیلی کتی میخوره. Mozaiki. Kartoshka میخوری بیارم تا. Салом, духтарам, каса хуш омадем ба канали мо. Ҳозир ман барои субҳона сирники тайёр карданиям. Барои ин якта тухма мегирем, мешканем, баъд як пачка творога ҳамроҳ мекунем и 2 қошуқ шакар ҳамроҳ мекунем. Касида ки мефора бо ширинтар боша, бош бисёртар метавона ҳамроҳ куна. Баъд 2 қошуқ орд мегирему и як қошуқча разрыхлитель. Ҳамаша аралаш мекунем хушрӯй. Ҳамаша хушрӯй ки аралаш кардаем, баъд сковородкая мемонем, камтар равған андохта мемонем то гарм шидан гира. Иҷада боша сирникия мекунем, форма метиҳем. Баъд ҳамаша сковородкада монда кришкаша мепӯшему, камтар алова паст мекунем, баъд ду тарафа пухта мегирем. духтаро тайёр карда бинен, ба ҳамин рецепт хеле бамаза меояд. Ина духтаро сирники мо тайёр шудак. Ҳозир мо мешинем нонушта мекунем. Касе ки нонушта кар сода ки бошад, иштиҳои том. духтаро хеле ки мо медонем ҳозир дар хидмон душанбеда ресторани нави туркӣ бурак кушода шид. Мо ҳозир ҳамроҳи кӯдако ҳаминҷа омадем. Ресторан хеле хушрӯй, тозаву барҳавоя. хеле ресторан нав кушода шид. ҳама чизошон хушрӯй. иҷози мо менюя дидесем, чӣ заказ кунем гуфта. ҳозир мо заказ кардем. Ако ждат кардесем ки заказои моя биёранд. ҷада бинед духтаро ошхона шонда бисмиллаҳи роҳмани роҳим навистаги. сокҳои моя овардесанд. мо худ мода чой заказ кардем, куда фреш. Первые мо боша хурафтагем берун биромадем да мошини хову шпорт болем бедор нашидай. духтаро хеле ки медонем бурак ҳамин шовошкати дар ресторанош машҳур шидагие дар тамоми дунё. мо ҳамина хӯрок заказ кардем. ҳозир модам шов карда ҳамин хӯрокҳои моя мебиёранд. марҳамат, ҳамроҳ тамошо мекунем. як таомона овардан, ҳозир ваёша шов карда мебиёрам.
رحمت کم خیلی کتی میخوام Mozaiki. Kardeşka ben seviyorum ta. Favoriti ne teraz? Hemen de değil mi? Dudak tonuna kızarcına tarzı. Baba. دخترام مغازیرخانه رفتیم. من کمتر خواستم که شهر زیبامون سیومکا کنم. مرحمت ویدیو تا آخر تماشا کنین دخترا. خدا جان وطن عزیزمونو در پناهش نگه داره. همیشه در کشورمون تینجی و آسودگی و آرامی حکم فرما باشه. تا ویدیوهای آینده خوش باشین.